шаҳри Турсунзода аз шаҳрҳои саноатии мамлакат ба ҳисоб рафта дар ҳудуди он корхонаҳои хурду калони истеҳсолӣ фаъолияти пурсамар доранд. Илова бар ин дар маркази шаҳр шумораи зиёди биноҳои истиқоматии баландошона мавҷуд буда аҳолӣ ба таъмини хушсифати қувваи барқ эҳтиёҷ доранд. аз ин хотир барои фаъолияти мунтазами корхонаҳои истеҳсолӣ, гарм нигоҳ доштани биноҳои баландошона ва таъмини мардуми шаҳру деҳоти шаҳри Турсунзода шабакаҳои барқи минтақа тамоми имконатҳоро сафарбар намудааст. тирамоҳи зимистони солҳои 2017-2018 ба нақша гирифта будем ки тамоми трансформаторҳои серборро, яъне ки дар ҳудуди шаҳри Турсунзода дар ҷамоати деҳото зиёда аз 90 трансформатор аз таъмири ҷорӣ бароварда шуд. 135 адад сутунпояе ки солҳои тӯлонӣ корношоям шуда ба сутунпояи чӯбину ба сутунпояи оҳану бетонӣ иваз кардем. 864 метр симҳое ки солҳои тӯлонӣ корношоям гашта буд, яъне ки сербор будан, симҳоро иваз кардем. фаъолияти мунтазам ва таъмини бемайлуни минтақа бо қувваи барқ аз таъмири саривақтии трансформаторҳои фарсудашуда ва иваз намудани симчӯбҳои дар ҳолати садамавӣ қарор дошта ба сутунпояҳои оҳану бетонӣ вобастагӣ дорад. соли ҷорӣ низ дар ин самт корҳои муайян ба анҷом расонда шудааст. ҳамзамон аз ҷониби кормандони соҳа дар деҳаҳои навбуниёди ҷамоату деҳот ҳисобкунакҳои барқӣ ройгон насб карда шудаанд. дар зеризгоҳи равшан 235 киловолт ки мо патсансаро ба реконструксия монда, яъне бар шумо маълум аст ки солҳои тӯлонӣ зеризгоҳи равшан бар сербор буд, таҷҳизотҳо зуд ба садамаҳои технологӣ меоварда мерасонд. мо барои шабакаҳои барқи Турсунзода бо дастгирии ширкати савоми холдинги барқи тоҷик ва ҳукумати шаҳри Турсунзода ва ҳукумати ҷумҳурӣ ки зеризгоҳро ба реконструксия монда, зеризгоҳро аз нав таҷҳизотҳои корношоямро ва солҳои тӯлонӣ коршударо ба таҷҳизоти нави замонавӣ иваз карда истодаем. ба хотири аз байн бурдани сарборӣ ва баланд бардоштани сифати таъминот бо қувваи барқ дар давраи тирамоҳу зимистони имсола масъулин таҷҳизоти нав ворид намуда ҳамзамон зиёда аз 20 адад трансформаторҳои деҳотро аз таъмир бароварданд.